соли таҳсили 2021-2022 2766 нафар хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳру навоҳии вилоят баъди хатми синфи нӯ ба таҳсил ё шуғл фаро гирифта нашудаанд ки аз ин шумора 1332 нафарашон духтарон мебошанд. Дар ин бора раиси вилояти Соғд Раҷаббой Аҳмадзода субҳи имрӯз ҳангоми баргузории машварати августии кормандони соҳаи маорифи вилоят маълумот дод. Вай аз ин муаммои ҷой дошта изҳори нигаронӣ намуда таъкид дошт ки теъдоди хонандагоне ки ба зиннии сеюми таҳсил фаро гирифта нашудаанд асосан муҳассилини шаҳру ноҳияҳои Истиқлол, Конибодом, Масчоҳ, Коистони Масчоҳ, Ҷаббор Расулов, Деваштич, Сиптамен ва Панҷакен мебошанд. Раҷаббой Аҳмадзода гуфт ки ҳоло барои бартараф кардани ин камбудӣ муовинони раисони шаҳру навоҳии вилоят ки сарпарасти соҳа мебошанд вазифагузорӣ карда шуданд. соли таҳсили гузашта ба зиннии сеюми таҳсил аз 42555 нафар хатмкунандагони синфи нӯҳум 34575 нафар ба синфи дар қабул карда шуданд ки ин 82% ташкил медиҳад. агар қабули хатмкунандагони синфи нӯҳумро ба литсею коллеҷҳо ба инобат гирем, ин нишондиҳанда 89% ташкил медиҳад. оиди масъалаҳо мо бояд аҳамияти ҷиддӣ диҳем. бо квоти президентӣ имрӯз дар тамоми донишгадаҳои олӣ ҳам вилоят ҳам ҷумҳурӣ берун аз ҷумҳурӣ ҳазорҳо нафар имрӯз таъсили илм доранд. мо агар 845 нафар ҷавононро имрӯз оварда бошем, ин хуб аст. лекин ман дар баромадам қайд кардам он таҳлиле ки имрӯз кардем, он норасоии кадрие ки ҳаст, мо зудтар имрӯз раҳмат ана собиқадарони соҳаи маориф мо ба шумо сари таъзим фуруд меоварем. масъалаи дигаре ки дар машварати августии кормандони соҳаи маорифи вилоят мавриди баррасӣ қарор гирифт, ин даст ба ҷиноят задани хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва ҷалби онҳо ба таълимоти ғайридинӣ буд. бино ба маълумоти раиси вилояти Соғд давоми 7 моҳи соли ҷорӣ 98 нафар ноболиғон даст ба ҷиноят заданд ки аз ин шумора 68 нафарашонро хонандагони муассисаҳои таълимии вилоят ташкил медиҳанд. иттилоъ дода шуд ки ҳодисаҳои ҷиноятсодиркунии ноболиғон дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 4 адад зиёд шудааст ки ин ташвишовар арзёбӣ карда мешавад. ҳамчунин дар 7 моҳаи соли ҷорӣ 41 ҳолати таълимоти ғайриқонунии динӣ бо иштироки беш аз 200 нафар ҷавонон аз ҷониби мақомотҳои қудратӣ ба қайд гирифта шудааст ки оиди ин масъала низ бояд дар соли хониши нав қатъӣ чораҷӯӣ карда шавад. чунин ҳодисаҳо дар шаҳри ноҳияи Хуҷанд 10 Исфаран 2, Бӯстон, Масчоҳ 6, Истиқлол, Конибоҷон 5 нафарӣ, Ҷаббор Расул, Панҷакен 4, Ашт, Бобоҷон, Ғафуров, Гулистон, Деваштич, Сиптамен 3 нафар, Зафаробод, Истаравшан 2 нафарӣ ба қайд гирифта шудааст. таркиби ҷиноятҳои зоҳирнамудии хонандагон аз таассуби молу амвол, авбошӣ ва вайрон намудани тартиботи ҷамъиятӣ иборат мебошад. масъулинро зарур аст ки аз оғози соли таҳсили нав ба ин масъала диққати махсус зоҳир намуда корҳои фаҳмондагӣ ва ташвиқотиро дар байни хонандагон, падарону модарон ва омӯзгорон пурзӯр намоянд. дар кори машварати августии кормандони соҳаи маорифи вилоят вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Саидзода Раҳим ҳамроҳ низ иштирок намуда вобаста ба дастоварду муваффақият ва камбудиҳои имрӯзии соҳа фикру ақидаҳои худро иброз намуд. Вай таъкид кард ки дастовардҳои хонандагони вилояти Соғд дар соли таҳсили гузашта хеле назаррас аст, аммо бо вуҷуди ин бояд барои бартараф кардани камбудиҳои соҳа ва ҷалби ҳарчи бештари хонандагон ба зиннии сеюми таҳсил корбарӣ ба таври зарурӣ ба роҳ монда шавад. Олимпиадои фанӣ ё олимпиадаи ҷумҳурӣ ки баргузор гашт, фақат ҳамин духтаро федератсион кардани ҳастанд ки ҷамътарон раис ҳамиса федератсион шуд. дар ҳақиқат аз нафароне ки дар ин олимпиада иштирок карданд ва намояндагони вилояти Соғд ҷои динро созода шуданд. ин нишондиҳандаи билми баланд аст, лекин бозям кор кардан дар кор аст, бозям фаъолият кардан дар кор аст ва аз ҳар як омӯзгоре ки бо хонандагон сарокор дорад бозам тақозо карда мешавад ки нисбати инсон корҳои ҷонибро баҳо кунад. машварати августии кормандони соҳаи маорифи вилояти Соғд наздик 2 соат давом кард. дар баробари таҳлилу баррасии муваффақияту камбудии соҳа дар соли таҳсили гузашта ҳамчунин вазифаҳо барои соли хониши нав дода шуд. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи Лотсии хабар.